салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Рафтем. имрӯз мо ба куҷоҳо расидем ки мунтахаби як мамлакати назарногир мошинаи футболро дар сабқат паси худ мегузорад. гап сари бохти ҳангомавии мунтахаби абарқудрати Олмон дар марҳилаи муқаддамотии чемпионати ҷаҳон 2022 аз мунтахаби Македонияи шимолӣ меравад ки олмониҳо бо ҳисоби 2-1 бозиро бохтанд ва ин дар таърихи 20 соли охир аввалин бор аст ки мунтахаби Олмон дар марҳилаи муқаддамотӣ шикаст мехӯрад ва он ҳам аз мунтахабе ки ба гуфти худи аврупоиҳо касе онҷо дар бораашон маълумот надорад. футбол бо бачаҳои ношинос, аммо олмони муқтадир бо ҳайати пур аз ситора ва фаворити марҳилаи муқаддамотӣ чӣ ки ҳатто муддаии асосӣ барои чемпионии мундиалро доштанд, пеши сусттарин дастаи Аврупо оҷиз монданд. беҳуда ассотсиатсияи футболи Олмон аз Йоахим Лёв халос шуданӣ нест. яке аз беҳтарин мунтахаби дунёӣ дар ин марҳила аҳволи он қадар хуб надорад. тартибро бинед, ҳайрон нашавед. мунтахаби Арманистон бо 9 хол дар мавқеи аввал, мунтахаби Македонияи шимолӣ бо 6 хол мавқеи дуюм ва мунтахаби Олмон ҳам бо 6 хол дар мавқеи сеюм қарор доранд. баъди коронавирус чӣ хеле ки дунё дигар шуд. ҳар мусобиқа ахиран ба худ як фурсатҳое касб мекунад ки ҳайратовар аст. дирӯз як расонаи англисӣ хабаре нашр кард ва болои он навишта шуда буд ки ҳимоятгар шоу ташкил кард ва бо ҳарифон як гол тӯҳфа сохт. медонед унҷо гап сари кӣ меравад? ҳимоятгари мунтахаби Англия Ҷон Стоунс дар марҳилаи муқаддамотии чемпионати ҷаҳон 2022 муқобили Полша бигӯем ки аз ҳеҷ ба меҳмонон як фурсати головар ташкил кард мешавад. ин дар ҳоле сар зад ки як партофти ҳамдастаашро Ҷон Стоунс идораи дуруст кардан натавонист ва пеши ду ҳамлагари мунтахаби Полша ба танҳоӣ мубориза бурд ки ноком шуд ва ҳамлагари Полша бо исми Модер голро ба дарвозаи англисҳо ворид сохт. охири бозӣ ҳамин ки мунтахаби Англия бо ҳисоби 2-1 бурид, аммо ба қавле кинои Ҷон Стоунс монд. мегӯянд дарахт дар як ҷо месабзад, аммо зиёдиҳо ба ин розӣ нестанд, чун мегӯянд одам бояд зуд ҷои кор, мавқеъ ва ҷои худро иваз намояд. ман на ба инаш наздикам, на ба онаш, аммо дар Уругвай як футболбозе ҳаст ки дирӯз бо шартномаи охирини худ бо як даста аз 31-умин бошгоҳаш истиқбол гирифт. яъне як футболбоз дар 31 даста бозӣ кардааст. ӯ чӣ хел вақт ёфтааст ман намедонам. Себастьян Абреу, футболбози уругваӣ дар синни 44-солагиаш дирӯз бо як дастаи чемпионати Уругвай бо номи Суд Америка шартнома баст ва ин барояш 31-умин даста аст ки ӯ фаъолият мекунад. ӯ дар таърихи корномаи худ 2 маротиба дар чемпионати ҷаҳон ва дар дастаҳои мухталифи аврупоӣ аз қабили Депортиво, Реал Сосидад, Арис, Бейтар ва дар чемпионати Амрикои Лотинӣ дар дастаҳои Ривер Плейт, Гремио, Насионал ва хулас чандин дастаҳои дигар фаъолият кардааст. дар Аврупо Роналду ман дар 3 чемпионат чемпион шудам гуфта гаштааст. 31 куҷову 3-4 куҷо. Конор Макгрегор пешниҳод кардааст ки камарбандеро ба номаш сохта ғолиби онро дар асоси натиҷаи муҳориба бо Дастин Порье муайян кунад. айни ҳол бошад, Конор Макгрегор дар вазни сабук номзад ба камарбанди қаҳрамонӣ ба ҳисоб намеравад ва аз ҳамин лиҳоз ин ирландӣ воситаи аслии ба даст овардани камарбандро ҳам фикр кардааст. собиқ қаҳрамони UFC дар ду вазн пешниҳод кардааст ки ба номаш камарбанде таъсис дода шавад ва хостори он аст ки чунин камарбанд аз тилло ва рубин омода карда шавад. Макгрегор хостори баҳри чунин камарбанд бори сеюм ҷангидан бо Порье мебошад. эҳсос мекунам ки вақти он аст ки чунин ҷоиза барои муҳорибаи ояндаам омода карда шавад. ман аз UFC мехоҳам ки чунин камарбандро тайёр кунанд. пешниҳод мекунам ки рубини садбаргмонанду тилло бошад, эҳтимолан тиллои зарду ҷавоҳирот. ин ҳам бад буда наметавонад. ман барои ҳамкорӣ дар сохтани тарҳи он омодаам. биёед ба алоқа мебароем, навиштааст Конор дар Твиттер. сеюмин муҳориба байни Конор Макгрегор ва Дастин Порье бошад. санаи 10 июл дар вақти гузарондани силсила муҳорибаҳои UFC 264 дар назар гирифта шудааст. санаи 24 январ бошад дар сабқатҳои UFC 257 Дастин Порье тариқи нокаут дар даври дуюми муҳориба бар Макгрегор пирӯз омада буд. ин мард иддао дорад ки оянда дар камарбанди UFC исмашро бо ҳарфҳои заррӣ навишта кунанд. ин идея ягон маъно надорад, аммо агар UFC ин корро ҳам ки кард, донед ки қудрати пул чун ҳамеша ғолиб аст.
мушзани австралиявӣ Тим Дзю бошад Денис Хоганро мағлуб намуда аз 8-умин пирӯзии пайҳами хеш дар бокс истиқбол гирифт. маҳз ҳамин пирӯзӣ барои мушзани австралиявӣ ва фарзанди Котсия Дзюи дастон имконият медиҳад, то ки аз барои камарбанди асосии ширкати WBO вориди ринг шавад. Сиюзи 26-сола Денис Хоганро дар даври панҷум бо усули нокаут мағлуб намуда, вақти муҳориба бошад дар фурсат 30 сония монда ба охири давр силсила зарбаҳои пуршиддати Дзю ва зарбаи аперкот аз поён имкон даст дод ки Хоган ба нокаут равад. маҳз дар ҳамин ҳолат сачок аз ҷониби кунҷи Хоган ба ринг партофта шуд ки ин албатта маънои таслимшавии рақиби Хоганро аз ҷониби мураббиён нишон медод. дар раунди дуюм бошад Дзю низ зарбаи сахте аз абрувонаш қабул намуда, замоне ки Хоган ба сар зарба зад. новобаста ба ин мушзани австралиявӣ рақобатро идома дода буд. маҳз ҳамин 18-умин пирӯзии бидуни шикаст ба Сиюзи хурдӣ имкон дод ки аз барои камарбанди WBO минбаъд мубориза барад. шумо хабари хушро шунидед, чӣ хел истиқбол мегиред? Масалан, баъзеҳо yes гуфта аз ҷой мепаранд, намедонам бо муш ба дару девор мезананд. мақсад ин ки мо як навъи истиқболгирӣ аз хабари хушро тавассути навори пинҳонии аллакай паҳншуда пайдо кардем. чанд рӯз пеш як бозигари дастаи Гиёздепей чемпионати Туркия Алпаслан Озтюркро ба мунтахаби Туркия даъват карданд ки ӯ ин хабарро тариқи телефон назди дари намедонам корхона бошад ё чизи дигар ки шунид ва аз шодӣ ба ҳаво мепариду фарёд мезад. посбон ки назди дар аз чизе хабар надошт ҳайрон мешуд ва ҳангоме ки ин хабарро ба ӯ худи футболбоз расонид, посбон ҳам шоди шарикан ба ӯ оғӯш гирифт. лекин ба мунтахаб даъват кардан ба қавле кирои аз ин ҳам баландтар паридан ҳаст. дар Британия кабир як гурӯҳи авбошон ё ҷинояткоронро дастгир карданд ва ба онҳо беш аз 100 соли маҳрум аз озодиро раво диданд. ба варзиш рабт доштани ин парванда ҳамин ки 2 нафари онҳо 2 сол пеш ба футболбози собиқи Арсенал Месут Озил барои дуздидани соати 200,000 фунт нарх дошта ҳамла карда буданд ва қариб буд ин ҷанҷол ба куштор мубаддал гардад. пеши роҳи ин оқибати нохушро ҳамдастаи ҳамонвақтаи Озил футболбози босниягӣ Сеат Колашинац гирифт ки ҷинояткорон бо ҷанҷоли ба қавли қур шудани ӯ гурехтанд ва Озил дар амон монд. дирӯз ҳамин гурӯҳи ҷинояткорон дастгир шуданд ва тибқи ҳукми суд онҳо 100 соли ҳаёти худро паси панҷара мегузаронанд агар зинда бошанд. ба ҳамин тамом то дидор хайр.